Мана, панҷара бинед, баробар нест, яъне яке ангушт. Ино панҷ нафари ҳамина бинед, ягон вақт ба ҳамдигар дидед, ки оно бахилӣ карда бошанд? Не, ягон бахилӣ надоранд, якҷо кор мекунанд, гарчанде яке хурд, яке бузург, яке борӣ, яке ғафс бошад. Не ки зиндагӣ бояд ҳамин бошад, оиладорӣ ҳамин бошад. Не ки ҳама вақт дониш, яъне савод дар оила лозим аст. Як пирамард як писар доштааст. Масалан, ҳозир мактабо 11сола буд, он вақт мактаб 10сола буд. 13 солда ҳамун қаҳрамони ман, ки шаши беда 4-5 сол хондагӣ ҳастум ку, инам ҳамун мактаби ибтидоӣ як 13 сол тамом мекунад, ягон ҳарфа навишта наметавонад, хонда наметавонад, ҳатто дар бораи дигар номи худша навиштан тамоман. Хулас, як илоҷ мекунанд, аз мактаб ҷавоб метиҳанд. Ҳамин аз байн чанд моҳ мегузарад, ҳамин бача гум мешавад. Ин мусафид мега: «Писари ман на хонда, на навишта, куҷо шуда бошад? Ягон ҷо хизмат бурда бошанд, хабар дода наметавонанд». Хай, хулас, чанд вақт мегузарад, яке он вақтҳо чӣ хел хаткашон хат мебиёрад. Мусафид мегирад хата, давида рафта хони ҳамсоя, мегӯяд: «Илтимос, бинед, ами ба фикрам хат ягон қисми ҳарбия ё бачи ман куҷо бошад, ки хат омад». Ҳамсоя мегиранд, ҳамин қадар ки нигоҳ мекунанд, як панҷшаш ҳамсоя, меги ҳамун мурғ дар полез гаштагиай, мурғовия дар лаби об, ягон чизе намефаҳманд. Ба як ҳамсоя мега, мусафид хиҷолат наша, гуфта: «Бобо, и хел ваяй, ин навиштагии писари шумоя, ҳамин муаллимош агар як ҳарфӣ ёванд, мефаҳмед ки ҷодай». Хата мегирад, меравад мактаби миёна, назди роҳбари мактаб медурад, тамоми муаллимоя ҷамъ мекунанд, ҳама хата ай назар мегузаронад, ягон кас ягон ҳарфа намеёбад. Баъд мебинанд, ки мусафид хиҷолат. Роҳбар мактаб мегӯяд, ки: «Бобо, дар ҷомеаи мо ҳамин хел одамое ҳастанд, ки ҳамин хел ҳусни хат доранд, ино духтуроанд. Шумо ҳамин хата гиред, беморхонаи марказӣ равед ва ё дарав мефаҳманд». Мегирад мусафид, меравад беморхонаи марказӣ, назди сардухтур медорад. Сардухтур мегирад, нигоҳ мекунад, бовар кунед, тамоми духтуроя то нервопатолога файрон мекунад, ягон кас ягон ҳарфа намеёбад. Аллакай мусафид тамоман хиҷолат. Баъди сардухтур мегӯяд: «Бобо, гуфтааст, мо духтуро ҳамамон ҳар хел менависем. Дар ҷомеаи мо ягона одамое, ки ҳусни хати духтуроя хонда метавонанд, ино доруфурӯшоанд, аптекчиҳо. Шумоам хатагири аптека равед». Мусафид меравад. Бегони рӯз чӣ хел ози аптекода навбат, давление баланд, давление. Бечора мусафидам мера, хат дасташда, навбат меса, ҳамин навбатш меша. Вақти дорухонада мизоҷ бисёр боша, одама гап мефура. Ҳамин дароз мекара хата, ҳамин хел ки вай доруфурӯш мегирам, хел нигоҳ мекунад, нигоҳ мекунад, мега: «Бобо, и дорувои шумо дар Хитой меша, оле овардагӣ нест». Ташаккури зиёд барои чунин як латифаи хеле ҳам ҷолибу зебо. Барномаи Нурафкан. Масруҷо, Масруҷо, ассалому алайкум. Барномаро оғоз. Ман мефаҳмам, шумо оғоз мекунед, ки ҳаминҷа вақте ки мегӯянд, ки дар байни ду гул як хор, ҳозир як бор гар нигоҳ кунӣ тарафа, дар байни ду хор як гул нишастааст. Чӣ мешавад, ки бонуи азиз оғоз кунад, оқибаташ хуб мешавад, хулас. Яъне Насиба оғоз кунад, мо анҷом. Не, фақат шумо хафа нашавед, додари азиз. Беҳтарин. Яъне аллакай бинанда пайхас кард, ки барномаи Нурафкан аст, меҳмони хонадонашон ва меҳмони барномаи Нурафкан бошад Ҷамшеди Ҳалим, яке аз ҳаҷмнигорони дӯстдоштании якояки мову шумо ҳастанд. Фақат салом арз мекунем ба шумо, ҳамватанони азиз, ва тӯли чанд лаҳзае, ки бо мо ҳастед, умедворем, лаҳзаҳои хуш бо шумо ҳастанд. Бале, дӯстон, ман боварӣ дорам, ки ин навбат барномаи Нурафкан хеле ҳам ҷолиб ва гуворо мегузарад, чун сухан гӯям. Ба ҳазур. Дар оғоз гапи маро бурид, аллакай метарсам, ки дар давоми барнома намедонам чӣ гуна мешавад. Масруҷон, ту наметарсӣ, аллакай баъди сухани бонуи азиз дар ҳаяҷон омадӣ, дар ҳаяҷон мондӣ. Гап надорӣ, гап задан дар кор. Бошад.